ширин чӣ шуд духтарам? барои чӣ маро бедор накардед? ба шумо кӯмак мерасондам. ман аллакай тамом кардам. ана бин чӣ хел мураббои бомаза омад, мисли асали тозаи кӯҳистон. барои чӣ ту хоб нестӣ? дар бораи чӣ фикр мекунӣ? фикри ҳама чиро мекунам. фикри зиндагиамонро, фикри падарам, бародаронам, фикри шумо роҷа. аз банкамаҳкамкунии зиёд дастонатон хаста шуданд, мисли dastoни биби Аламбия. рост гуфтӣ. ман аҳамият ҳам надодам. дастони биби Аламбият дар ёд дорӣ? ҳа, ёд дорам. ман мехоҳам ки шумо зиндагии хуб дошта бошед. магар зиндагии мо бад аст? не, лекин шумо сазовори аз ин ҳам бештаред. ташаккур. ташаккур духтарам. ташаккур. лекин барои ин ту бояд маълумоти хуб гирӣ. ана акнун рафта хоб кун. якдам пас субҳ медамад. рав хоб кун. دادا آورده. خوب کردی. برو فرو. شیرین خیر من میروم. همسایه انتظار است. برای استا و خوراک رو تیار کردن فراموش نکن. مایلش. کاجبا. یک. چه آوردی؟ شد بس. нархҳои имсола аз порсола қиматтар аст. сабрина, ту барои чӣ инҷо бекор истодаӣ? кани ба мамлакат холат ёрдам расон. арӯси шумо беҳтарин ёрдамчӣ аст. бе ёрдами ӯ ман ҳатто нисфи корамро намекардам. меҳнатӣ буданашро худам ҳам медонам, барои он ки худам ӯро интихоб кардам. ба ҷои раҳмат фақат гапҳои дар бораи таҳсил мешунавам. ӯ олим шудан мехоҳад, профессор, то ин ки шавҳараш ба сӯяш аз поён ва боло нигоҳ кунаду ман чой дам кунам ва набера нигоҳ кунам. ва боз барои таҳсил пул ҳам дар кор аст. не очаҷон, чӣ хел профессор? ман танҳо мехоҳам ки касб омӯзам. ин ягон ҷои бадӣ надорад. барои чӣ? масалан ман ягон маълумоти олӣ надорам. хайр чӣ? магар шароити зиндагии ман бад аст? магар ман зару зевар надорам? маълумот барои занҳое ки бадбахт ҳастанду аз ягон ҷо умед надоранд, ба ҳеҷ ки дар кор ҳам нестанд.
ман чунин профессорҳоро зиёд дидагиам. Ҳамаашон пиру, хору танҳоянд. ҳамсару модар будан дар зиндагӣ беҳтарин касб аст. хубтараш мисли шумо хӯрокпазиро омӯзад? ман маълумоти олӣ дорам. касби ман технолог. хайр, агар маълумоти олӣ дар зиндагиаш ягон ёрӣ расонад, ман розӣ. ассалому алайкум марди накӯкор. ва алайкум салом холаҷон. аҳволат чӣ хел бачем? шукри худо. зану фарзандот созме? шукр. барои ман хлеб мондӣ? албатта холаҷон. марҳамат, барои шумо як дона хлеб мондем. гиред. барои чӣ якта? охир ман ҳама вақт дудта мегирам. ту чӣ фаромӯш кардӣ? охир холаҷон, имрӯз мӯйсафедҳо бисёр омада буданд, ҳамашро гирифтанд. кадом мӯйсафед? аз куҷо ин қадар мӯйсафеди бисёр? охир онҳо фиреб мекунанд, шояд оё аз дигар маҳалла бошанд. ту бошӣ ба онҳо бовар мекунӣ. дигар нони мана ваёба нате, фаҳмидӣ? чиҳо мегӯед холаҷон? кампири мӯйсафедҳо солхӯрда буданд. ту чӣ одамшинос? шояд онҳо назди ту дурӯғ ба дурӯғ мебиёяну дурӯғи сарашонаю дасташона меларзонанд. ту бошӣ бовар мекунӣ. худашон бошанд дар як канор мошин дорану маъшуқаи ҷавон. гап додед холаҷон. ханд механдӣ, механдӣ. медониме ки зафар мехоҳад мағозаи туро шикаста ба ҷояш тарабхона созад. ба кадом пул месозад? медониме? ҳуҷҷат дорад минеми? ханд. баланд ханд. ман худи ҳозир ба назди нозири минтақавӣ рафта масъаларо кӯндаланг мемонам. бунёди сохтмони фурӯши чакана дар кадом асос? механдӣ. ханд. апай мамлакат, шумо бояд цехи консервабародиро кушед. бовар мекунӣ? ин орзуи ман аст. пас чаро намекушед? акай зафар зид аст? не, зафар зид нест. лекин ман намедонам аз чӣ сар кунам. баъд дастам ба ин кор намерасад. шавҳари ман ҳам розӣ аст ки ман ҳам кор кунаму ҳам хонам. лекин модараш розӣ нест. ӯ мегӯяд ки дар ҷои аввал бояд оила бошад. азизам, хавотир нашав. дар мавриди оиладорӣ ӯ ҳақ аст. вале дар замони мо зан бояд ҳам кор кунад ва ҳам хонад, ба хотири он ки фарзандро дуруст тарбия кунад ва бо шавҳараш дастгири якдигар бошад. ин оиларо мустаҳкам мекунад. рост мегӯед. аз шавҳарат хоҳиш кун ки бо модараш суҳбат кунад. ман боварӣ дорам ки ҳамаш нағз мешавад. миқдори банкаҳо ҳамон қадаре шуд ки ман дар назар доштам? ҳа, як ба як. ман ҳатто шубҳа надоштам. пас барои кори имрӯза ман бояд ба шумо ҳамин қадар маблағ диҳам. аз дафъаи гузашта ман аз шумо қарздор ҳастам. дафъаи оянда ки омадед мураббопазӣ ҳисобу китоб мекунем. майлаш. ҳоло инашро гиред. ташвиш накашед. саломат бошед. вабай фирӯзаҷон, ҳатман пагоҳ ҷамъ мешавед. салом алейкум. лейтенанти калон фармонов. Исто, дақиқа исто.
چی گفتی نازا؟ ليتنانت كالون فرمونوف. برای چی رسمی با من گام میزنی؟ یا اومده که ما رو حبس کنی؟ با شعبه منطقوی ما اوید با ساختمان غیر قانونی شما خبر رسید. غیر قانونی از کی؟ گفتن نمیتوانم. من باید پیگیری کنم. آرتیسته. وانمود میکند که در حیرت است. جایی تو صحنه تئاتر یا کینو است. شیرین اونجا تو اینجا بیار. انا اونجا تو رفیق لیتنانت کالون پیگیری کنید. همه حجت ها قاعدوی است. ببخشید برای تشویش. این خیلی نمیشود. رفیق لیتنانت کالون بلندتر گوید که همه شنوند. همه حجت ها قاعدوی است. سلامت باشید. شما کی وقت یافتید که حجت ها رو تخت کردید؟ دختر جان تو حالا پدرت رو نمیدونه که با چی کارها قادر است. گیر یک کار سر کن. کار سر کن. حاضر داده. السلام علیکم. و علیکم السلام. شیرین مادرت در خانه؟ ها در روید. اوچه نزدتون مهمان آمد. السلام علیکم. سلام علیکم آبیده خان، چه شما؟ سلام مملکت. ما نزد شما میخوام شما رو با دوگانه شناس کنم. ما با یک نیت خیر اومدیم. شما مربا فرمایش میدهید؟ شما زنی شوخ طبیعت بوده. های مربا باشد مربا. مرحمت گذارید. رحمت. گذارید. دروید. مرحمت. این کس دوگانه من گوهربانو. در بازار کاروان 3 مغازه دارند. 2 تاش مصالح سانتехніکی و 1 تاش لباسی زنانه. شیرین کمپوت بیار. حوله همون کالون است. 12 سوتیق. 2 خانه داریم. 1 تاش رو امسال انداختیم. 2 آشیانه دارد. گاراژ زیر زمینی هم هست. چی گویم همه چیزی خانه تیار. حتی میبخشید دندانشویک هم همین رنگ کافی به ما نزدیک کرده گرفتیم. شرط نیست که شما خراجاتی زیاد کنید. همین 1 رخت خوب، 1 قالین کلان، 1 یخدان. فکر میکنم همین چیزها باشد بس. باقی ماندهش در خانه هست. رخت خوب؟ یخدان؟ شما چه میگویید؟ خواهر جان شما زیخ نشوید. به خاطر خوشبختی دختر یگانه‌تون باید کمی خرج کنید. من به گوهربانو فهمانده بودم که
оилаи шумо гарчанде бой ҳам набошад вале хеле бомаърифат ҳастед ва духтарро дуруст тарбият кардаед. бале, ман як писари нозанин дорам. мана сураташа бинед, ба наздикӣ ба сари баланд хизмати модар ватана карда омад. бисёр ҷиддӣ аст. мехоҳад ки бо тиҷорат машғул шавад. медонед, як шиносам мехост бо ман хештаборӣ кунад. ҳатто мошин тӯҳфа карданӣ шуд, вале бачаи ман рад кард. рости вай духтар он қадар зебо ҳам набуд. намефаҳмам барои чӣ шумо ин гапҳоро ба ман мегӯед. охи шумо ин қадар духтари нозанин доред. барои ҳамин. духтарҷон, чанд солаи духтарҷон? 17 сола. синну солаш мувофиқ. ширин, ба хонат рав. мавлудахон, инҷо чӣ нофаҳмие шудааст. духтари ман бояд ба донишгоҳ дохил шавад. не, мо ин қадар интизор шуда наметавонем. мамлакат, шумо хуб фикр кунед. оё ин хел оилаи серу пур боз ба духтари шумо меафтад ё не? мо барои ширин аз турсия ҳамин қадар тилло харидем ки дар ҳайрат мемонем. бале. ташаккур мавлудахон. ҳамин ки вақташ омад, худаш медонад бо ки хонадор шавад. шумо тасаввур намекунед ки чӣ хел хушбахтиро рад мекунед. медонед, ман барои духтари шумо 50,000 қалин медиҳам. хеле нархи дар шаҳр ҳеҷ кас намедиҳад. ташаккур. лекин мо дигар нақша дорем. шарманда карде дугона раҳмат, вале ягон кас гапи мана рад кардаги набуд. илтимос хафа нашавед. духтарамон бояд хонад. инҳо кӣ буданд? ширини мо калон шудааст. исто ин чӣ ранги олӣ? арғонӣ? маҳз ман ан мехел ранг мехостам. мағозаи арғувонӣ? шумо ин намудро дар куҷо дидед? надидам. касе ҳам надидааст. барои ҳамин дар ёди ҳама мемонад. духтарам, ту кората давоми ман ҳозир меоям. зебо, ҳамин хел оҳиста омадӣ ки ҳис накардам. биёшин. ҳа, хаб будам дар омадам ки падарам набинад. ӯ ба мо хашм дорад. шарм медорад ки падари туро ранҷондааст. дадаи ман ҳам зиқ аст, вале вонамуд намекунад. алби ҳарҷушон аст. ма ба ту лимонад овардам. хунук аст. мехоҳӣ? оҳ, бомаза. бия зебо даро. ва чӣ хел дукони калон. ин сафед мешавад? не, бия ман ба ту нишон медиҳам падарам чиро интихоб кард. чӣ ҷои нофаҳмо аст? салому алайкум. ширин, ду бараш 8 метри ба 12 ҷамъ кун. 20
20. اکنون با 3 ضرب کن. این بلندی است. 60. ایلوه کن. چی رو؟ تو چی مکتب نخوندی؟ بیرون رنگ نمیکنی؟ 120. درست؟ مکتب رو همین خیلی باید میخوندی. خای کنی 743 و از 7 رو با 348 و از 4 ضرب زنیم چند میشود؟ 259,105 بتون از 108. درست. آفرین. خشرین من رفتم. گورخت او با فاروق مخقول است. میخواهد که رو بزنی گیرد. انتخابی عالی. من روزی این خیلی کلینی با سواد زیب خوندار است. چی؟ با همین کریم خیلی شود؟ یگان وقت. зафар ту чӣ хел тавонистӣ ки дар як муддати кӯтоҳ ҳуҷҷатҳои мағозаро тахт кунӣ? азизам, мисли маҳтоб шудӣ ку? ту маро то ҳоло ҳам намешиносӣ. одам бояд донад ки кай, ба кӣ ва дар кадом ҳолат муроҷиат кунад. ту инро аз куҷо медонӣ? ман бисёр чизҳоро медонам, фақат намегӯям. рубобро ёд кардам. рубобро ба ман деҳ. خوب شیرین.